салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Шахсоне ки подписатсия накардаанд, подписатсияро фаромӯш намекунем. Лайкҳои худро гузоред ва фикрҳои худро дар комментария нависед. Имрӯза видеои мо дар бораи мебелу техника мешавад. Хостам мебелҳо ва техникаҳое ки мо барои хонаи нав харидорӣ кардем ба шумо нишон диҳам. Бисёриҳо савол доданд, пурсиданд. Медонед ки мо хонаи нав харидем ва хона агар холӣ буд, гӯем ҳам хато намекунем, ягон хел техника набуд ва мебелам ҳамин хел почти что набуд. Мебелҳое ки буд, мебелҳои кӯҳна, илоҷи истифода бурдан надошт. Барои ҳамин ман сразу рум-тур накардам. Мо кам-кам мебелу техника харида истодаем. Ана ҳамин шкафе ки дидед, мо ба қарибӣ харидем. ин шкаф рангаш молочный, кремовый мегӯем. Намедонам видео чӣ хел намедост. Ва мана ин дарунаш барои вешелка овехтаанд ва дар мана ин болош полка ҳаст якта. Ана ин дута дараш бошад полка. Манам хел якчак шуда нишон медиҳам. Манам ин хел полка достаточно глубокий, ҳама чиз монда мешад. Баъзеам хеваҳо шкафҳое ки ваяш танк, бараш танк, ягон чӣ монӣ дараш нақс пӯшида намешад. Поинашам ҳамин хел. Инҷа ҷои телевизор, ҳоли телевизорамон нест монда. Ва мана ин тарафашам мана ҳамин хел полка. ин тарафаш ҳамин хел кушодагӣ ва мана инам ҳозир якчак шуда нишон медиҳам. Мана дарунаш полка ва мана ин дута дари поёнаш бошад, ин хел кушода мешад. Ҳозир нишон медиҳам шумо ва унҷа фақат либосҳо ҳаст уже. Либосҳое ки мо намепӯшем. Ҳаминҷа мондагӣ мана ин хел кушода мешад, ин хел пӯшида мешад. Ин дасташ кушода шуд. Бачаҳо аллакай кашола. Ҳоли сахткардагӣ не дасташа. Ман ба маъқул барое ки дарунаш калон ва полкаош бисёр, ҳама чизҳо ҷо мешад. Боз ин шкаф диван дорад. Комплект. Ҳозир диванаша нишон медиҳам. Мана ин диванаш ҳамин хел угловой. Мана ин тарафе ки тарафи балкон бааст, хоҳӣ ин тараф ба гирон метонӣ, хоҳӣ мана ин тарафи дигараш ба ҷои мана ин ки ина иваз карда мешад. Диванаш кушода мешад, нағз. Мана ин болиштош, сета болишташ мегирӣ, диванаш кушода мешад. Инҷаш дарунаш ба либос мемондагӣ ҷоҳош ҳаст, бо удобно кушода мешад. Ман ба маъқул. Мана ина ҳам ту мекушоед. Мана хел кушода мешад. Брат бо як бор кашола мекунед. Мана ин хел мешад. Ва ҳозир инҷашам мекушоем. Намедонам ягон бор кушодагӣ набудам. Мана дарунаш инҷаш намехе калон. ҳоли мо ҳечи ҷо кардагӣ мо не инҷа ва якта шифонера мо ҳай ваям дарунаш калон, ҳама анҷомо ҳамунҷа ва ҷо шуд. Ҳамбе инҷаҳо ҳоли холӣ истодааст. Бо гашта мехел мепӯшӣ, бо ваяш осон гашта доштанаш. Дивана баъд мана инҷаш маъқул шуд манба. Вақте ки масалан кино мебинӣ, телевизор тамошо мекунӣ, ба ҳазур как стол мана инҷаша истифода бурда метонӣ. Достаточно ваяш калон, где-то 50 сантиметр ба фикрам. Обатаю масалан попкорнату ягон чизата монда киноя ба ҳазур дида шида метонӣ. Хай ҳоли телевизорамон несту, не ки мехарим.
рӯзҳои наздик худо хоҳад. ана ин диване ки шумо мебинед мо муроҷонба харидем. Поёнаш ба дута комодаш аст. Достаточно дурнаш калон, ҳама чиз ҷо мешад. Масалан зимистон бошад, либосҳои баҳорона мехелаша монда мешад. Мешад нормально. Ҳозир ба Ясмин пӯш бачаҷон. Ва инаша ин сафеда Ясмин бахаридем. Ман аввал хурсанд шудам ки ин майдача борика как нағз. Лекин баъде ки Ясмин хо рафт фаҳмидам ки инҷа меғалтидааст. Натонистосиме? Озима ёрдам. Барои ҳамин ҳар шаб замин ба кӯрпача ё ягон чиз мепатом ки агар ғалтад ба ногоҳ вай нашавад, ҳамин поин ба хобаш бурда хунук нахӯрад гуфтан, яки майдаю паст ғалтадам чи вай нею всё равно кӯдаки майда гуфта намешад. Ани муроҷон баландтару ани Ясмин пасттар диванаш. Инам тагашпа мехе комодаш аст. Ҳозир кушода нишон медиҳам. Гризбона. Мама биёзе. Дав акош бабар ҷонам. Акош бабар. Мамаш кунад ме. Мамаш нас кунад мина. Биё. Накун. Кани як бор гуриз чинҷе кушоим чи? Инам комодаша мехел нас калона как дута дароз. Шкафомо бисёр шуд инҷа ова оли либос мондан ба ҷо нест. Либос мондан ба либосиам хеле бисёр амо нест. Дуюм чизе ки мо харидем стул буд. Ман ҳамин хел стуло 4 дона харидем. Стулои удобный, компактный, қиматный, арзон, бюджетный вариант. Ҳоли ваяша гирифтагимоне даже рӯшанги манам хел салафаноша. Мо як бор рафта 2 дона гирифта омдем, баъди 1-2 рӯзаш рафта бо 2 донаи дигар. Яки рӯзи дуюм равим ки уже манаин рангаш адо шудааст. Инаша рангаш манаин хел нишон медиҳам шумоға. Ба фикрам уже маълум. Камтар манаин 2 стули дигар ба нигоҳ кардагинда серитар кожаш. Хай қадарам фарқи калон намекунад, мешад. Ҳозир ба 4 гирифтем. Баъд кӯдако ва стол гирифтем ки ин столҳои калон ба ва ҳошита натонист, неудобне. Муроҷон шуда метавонад Ясмина шинондан дар кор, богашта фуровардан дар кор. Барои ҳамин барои кӯдако ҳам гирифтем. Ҳозир нишон медиҳам. Мана ин стули кӯдакона аз фирмаи Ikea. Ман ба хеле маъқул шуд. Агар шахсоне ки мегиранд смела метавонед он гиритон, чунки ҳами хеле крепкий намеҷумад ва намеғеҷад стул сахт материалаш наст. Рангои ҳар хелаш ҳаст сайташ ба. Ин мо гирифтаги мо ваяш стулаш камтар баҳолтару кабути ваяш столаш камтар беҳол. Смотря размераш ба, смотря ваяш ба, материалаш ба, нархош ҳар хел даромада бенитон Ikea детский стул навистон. Формааш ҳар хела. Ман ба сахт маъқул шуд, чунки ҳам хе почкош крепкий, натарсида вай мекунӣ ки бача намеғеҷад ва мешинад баъзур. Дӯстони азиз, вақте ки мо хона харидем ягон хел техника надошт. Мо кам ози техника харидосем. Мо инҷа имрӯз холодильник харидем. Ман ҳамин хел холодильника калонеш. На калон, на хурд. Ман фикр мекунам барои оилаи мо мешад. На ин болош морозильник. Ҳоли ман ҳичи намондиам, ҳозир пок кардам. Хеле дута полкаш будааст. Морозильникаш ин қадарам калон не. Поёнаш уже мана якчанда полкашай. Баъд мана хе поёнаш ба ящикашай. Дута ящикашай.
дасташ бо манаи хел баъд бо сета ваяш аст. Чизе қутиш аст. Маркаш Индизит. Як неудобнагиш ҳамин будааст ки морозилник болоба. Агар морозилник поинба мешуд, бо удобнитар мешуд, чунки морозилника тез-тез кор намефармоӣ, холодильникаша тезтар кор мефармоӣ, ҳар бор мехем мекушоӣ, барои ки ягон чизро поён дар кор, масалан картошкаю сабзи ҳамин поёнба месад, ту бояд ҳамихе хам шавӣ, ина кашола кунӣ. Агар ки морозилник поёнба мешуд, ту баъзор манахе холодильник давомаш боло шавад. Агар баъзор хам нашуда мегирифти, хамалаш камтар равғанои набудаги об мекунем. Одат мекунем ба фикрам, чунки вай хона байхе морозилникаш поинба буданба удобне буд барои ман, мумкин ин непривичне бошад ҳозир. Боз ҳозир стиральная машина нишон медиҳам. Ана давомаш техникаҳо. Техникае ки мо ҳамин хонава харидорӣ кардем, ин стиральная машина, холодильник ва микроволновка буд. Стиральная машина моманамихе Индизит номаш, холодильникам Индизит. Ин 5 килоги ва мешад маба маъқул, коркуниш нормале. То системаоша ёд гирифтанда камтар азоб кашидам, чунки ани ман вообще дигархе буд вай хонандаи системаш. Экранаш буд, медидам чанд минут мондагӣ, боз куҷошанда ина инқадарам дида намешад, фаҳмида намешад. Масалан вая экранаш ба менавист 5 минут мондагӣ ё 25 минут мондагӣ, инанда экранаш нест, намешад дида. Лекин коркуниш нағз, сахт ваяш нест, трахтит намекунад. Нормалне ҳозир ба мана 2 ҳафта 3 ҳафта боз корфарм достем. Шахсоне ки ами мана видеома асараш то охираша мебинанд, даже ами якум рӯзе ки мо хонава кӯшида омдаги будем, ана ами стиральная машина рӯи хонанда заланда истодагӣ буд. Мо баъд баъди 2-3 рӯзаш установка кардем ина ҷошба. Мана ин микроволновка, ҳамин обичная микроволновка. Агар пайхас кардаги бошедон, ҳозира замоне камтар старомодный, чунки ина як шиносашон харидам, ин беу буд. Лекин кораш нағз, нормальный, гарм мекунад, ҳамин мешад. Фақат яхе минутки зер мекунед, масалан 1 минут бошад, 1 минуту 00 секунд. Инам ҳозир ба ман ба неудобна, чунки ман ҳамаша вай хонанги чизо ки сравнивид мекунам. Вай ман яхе чағ мезанондагӣ аст ку. Михе чағ мезанондим, тамом минута мемондим, михе зер карда намештим. Баъд вай дигар фирма буд, вай нағзтар буд. Хай мешад 1 минут ба не 2 минут ба гарм мекунад. Амин ҳозир ба дӯстони азиз, ман медонам ки баъди ин видео ҳатман саволо мешад комментариява. Нархоша мепурсанд чанд пул гуфта, шахсоне ки масалан диван хариданӣ, шахсоне ки ягонхе техника хариданӣ. Ман ҳамаша нархша нагуфтам, чунки масалан микроволновка беу гирифтагӣ, яъне корфармудагӣ ва баъзеша аз шинос гирифтагӣ арзонтар карда, баъзеша масалан дивани муроҷонам ҳамихел беу гирифтагӣ. Барои ҳамин шахсоне ки масалан хариданӣ ҳастану нархаша примерно пурсиданӣ ҳастанд, ман точно гуфта наметонам, нархша нагуфтам. Ва агар видео ба шумо писанд омада бошад, лайк монед, комментария нависед фикрҳои худатонро. Ягон савол дошта бошед, савол нависед ва ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед. Хайр, то видеои оянда. Дар паноҳи худо бошед.